Салом алейкум, бародарои азиз. Ман хоҳиш мекунам, видеоро то охирша тамошо кунед. Ина якташ мошине ки раҳ мегарда, ина якташ. Ина ӯ пеша би, пешам тити пита, инҷоро би, инҷоро би, ина инҷоро би, инҷоро би, ғора ғор. Ана ки ина дута, ина дута бо биё рафтем. Ҳамин дилхоҳ мошин, дилхоҳ мошина тамошо кунед. Ина сета, ҳамин тараф то ин тарафа будор, ҳама задаги дароро би, ира би, ира би, ира би. Ба қудрати Худо, ман надидам. Ина иша, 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 тикта пита, ҳама ҷош. Ҳама давлати абарқудрат бигем, ҳама давлати калон. Хайни мошин ка ина, ира би, ира, ин чархоша, ира би, ака пачкашаи. Ин хеле беқадри мошина ман дар ҳамиҷа дидам, бовар мекунед? Умуман мошин қадр надорад, умуман. Ина мошиное ки Салом алейкум, бародаро. Хайна, тамоми ҷош задагия, ягон мошини ҳалол надорад. Ина ӯ шабини. Биёрата мошина ки Уно ҳай кемри шуда, дабине. Шумо да нишон метед. Э, ни шаби. Хайёша, масалан, ина нигоҳ, ин мошин Ура, чарх силкала. ҳафт ҳамҷа паст. Ма гап зада рафтан мегирем, лекин видеоро шумо нагзаронед. Ҳамин шаҳри калон, шаҳри пешрафта, тамоми мошина, ака, мумкин ки дар камера ёш натованд, лекин ира би, ира би, ҳамаш задага, ира би, ниша фарқ надорад. Мошиное ки ина мисол ҳама та паш тита пита, ира крылиш кашода, ира би, ира би, ира хмон да устохона. Кам худо, ира би, ҳама кашолаку пашолаки, ҳама тита пита. Хай, ба ман намегӯм ки мошинои хушрӯ нест, мошинои хушрӯ ҳам бисёра. Ин ҳами ҳама мошинои хушрӯ аю, лекин ҳамин мошини задагӣ беҳад дар чашм бисёр метавон, бародар, беҳад. Мошиное ки ҳай мекунанд, мошиное ки ҳай мекунанд, ҳамоам бисёрш ҳамин пақамақай ҳай када гаштиянд. Хай, ки ма ира касоне ки медонанд, маҳраман дар комментария бинависанд, бародаро. Ва ба як чизи хуб доштиянд ки мақсад иш ба иш агар аварид мекардиянд, хучон ба хучон мебахшидиянд. Баъд чи аварити калон мешуда, талафоти ҷонӣ мешуда, баъд милиса меомада, баъд ҳамудам ҳеч қариб ки бисёрш, ҳам 95% ба бахшидан, таваккал ба Аллоҳ мекарданд, мегуфтанд: «Худованд, мо соҳ саломат бошем». Ака, рӯи шуниди ма, ҳама чизе ки ман шунидум, шумо да гуфтаистам. Сарбаланду хонобод бошед. Рости гап, акам, вақте ки ман масҷид мебурам, то хонама рафтана, ҳар кор, ҳар кора интересовать карда рафтан мегирем. Бо чизере ки фаҳмидем, бо шумо да ҳатман мегӯм. Сарбаланду хонобод бошед. Мана, бародарони азиз, бо як чиз гуфтурза, секрети дигарама шумо да мекушом. Вақте ки ҳамин такада зиқ нашем, бо хумондай фикри безеб, мақсад сабр, сабр гуфтани гап. Имрӯз як мара инҷода хеле инҷода камтарак одам бисёра, инҷа буромаданда мара ман пеш пеш омадасим, милисам хелим кард, хохома андохтум. Мақсад сабр, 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 мақсад ин сабр буда. Азиз, дар ҳамин Маккаву Мадина, дар ки ҷоеш ки даромадум, пишак беҳад бисёри, ба гурба хати бачаҳош дар инҷа хоб, инҷа мақсад пиш, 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 пиш. Бача чакоша бине. Пиш, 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 пиш. Мақсад, пишак дар дарини масҷидҳо ҳама ҷода мегарда, макруно мекарда. Ана саг, мақсад, хелеш ки дар танат бираса, ҳаром мешида. Пиш, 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 пиш. Хумон дар Тоҷикистон гӯспанд, асп, ҳамқа чизҳоро мепарварем, дар инҷа нахе шутур мепарваридем, меҷӯшидиям. Мақсад, ҳамин хумона метавонем ҳамин корро карда, ки дар Тоҷикистон говомона меҷӯшем ку. Нахе инҷа гӯсоломон отдельно мегирем, инҷа шутурчакҳоро отдельно мегирифтиям. Ина шутурчак, уштури сафедаи, уштури сафеда дидӣ? Мега, ина мия, уштури сафеда дидӣ, бача? Уштури сафеда дидӣ? Ой, паторо. Вай, моро. Ёро би, ёро би. Вай, мегем, мебирасам. Инаш майда майда. Унуш па калони безеба, агар бигазам, мемири. Уну пуштанги. Хеле. Quvib o'ltirib qo'ydi. Kelyapti. Маймунча, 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 я шапотш бизану. Ишеви.